зан дар волейбол ором нест, қавист, хомӯш нест, далер аст. мо имрӯз дар бораи як шахсият нею, балки ду шахсият, ду дӯсти самимӣ, Рофиза ва Замира суҳбат хоҳем кард. дӯстӣ роҳест ки аз як лаҳзаи оддӣ оғоз мешавад, аммо ба пайванди абадӣ мерасад. дӯсти ҳақиқӣ касест ки он роҳро бо ту то охир тай мекунад. мо шиноси наздик набудем. ин хел гирем вай дугонаи худашро дошт, ман дугонаи худро доштам. ҳамин хел сол ба сол чӣ хел мегӯянд? ҳамин хел сол ба сол наздик шудем. аввал соли 2015 тамринро сар кардам. дар он вақт инҳо дар командаи калонҳо машқ мекарданд. ман дар командаи хурдсолон будам. пас аз оне ки ман ба командаи калонҳо гузоштам, бо инҳо шинос шудам. дар он вақт бо Замира охам дӯсти наздик набудем. дар соли 2022 оҳиста оҳиста наздиктар шудем. аз соли 2022 то ин ҷониб мо дӯст ҳастем, дӯсти наздик ҳастем. На танҳо дар варзиш якҷоя ҳастем, балки аз варзиш берун ҳам якҷоя ҳастем, дӯстӣ мекунем, якҷоя ба ягонҷа сафар мекунем. Рофиза Рустамова ва Замира Бадалбекова намунаи равшани чунин дӯстӣ мебошанд. онҳо аз рӯзҳои аввал на танҳо ҳамчун ҳамдаста, балки ҳамчун ду дӯст ба ҳам наздик шудаанд. машқҳои ҳаррӯза, заҳмати якҷоя ва орзуи пешрафт онҳоро боз ҳам наздиктар мекард. волейбол дар зиндагии ман хеле муҳим аст. аз кӯдакиам машқ мекунам ва хиёл мекунам ки як қисми зиндагии ман аст, ки бе он мумкин ки наметавонам. волейбол ба ман на ҳамчун хобби, балки як қисмати зиндагии ман мебошад, ки аз синни хурдсолӣ ба волейбол рафта, ба он вақти худро ҷудо намуда, заҳмат кашида ёд гирифтам ва мехоҳам ки дар оянда низ онро напартоям. шавқи кӯдакона ба варзиш аз рӯзҳои аввал бо онҳо буд ва ҳамин шавқ онҳоро ба дӯстии самимӣ расонд. бори аввал маро дугонаам ба ин намуди варзиш овард. баъди ҳамон якум боре ки рафтам ба ман хело писанд омад ва то айни ҳол ҳамин хел давом дода истодам. аввал дар мактаб бозӣ мекардам. пас аз он фаҳмидам ки дар мактабамон зали варзишӣ аст. ба он ҷо рафта аввал ба ҳамроҳии апам рафтам, вале апам мушкилиҳои волейбол тоқат накарда аз ин намуди варзиш даст кашонд, вале ман то айни ҳол машқ мекунам. аз он даври мактабие ки дар синфҳои поёнӣ мехонданд, яъне дар синфҳои 4-5 мехонданд, омадам ба мактаби варзишӣ омадан, дар гурӯҳи ибтидоӣ дохил шудам ва машқу тамринҳоро оид ба сексияи волейбол сар кардам. Замира камтар пештар аз Рофиза омада буд. баъд аз оне ки инҳо ба мактаби варзишӣ омадан, ба сексияи волейбол дохил шуданд ва машқҳоро ки яъне сар кардем, ман ҳис кардам, ҳамчун мураббӣ ҳис кардам ки инҳо лаёқати бозӣ кардани волейбол доранд ва аз удаи он технику, тактику, удабарорӣ, яъне бо тӯб ҳаракату кор кардан бо тӯб ба то нуқтаи муайян бурдан истеъдодошонро ман ҳис кардам ва аз ҳамон вақти мактабхонӣ сар карда то ҳозир инҳо машқ карда истоданд. дар бисёр мусобиқаҳои дар сатҳи мактабӣ, дар сатҳи шаҳрӣ, ҷумҳуравӣ иштирок кардагианд. айни ҳол устоди варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон мебошанд ва аъзои дастаи якчини ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба волейбол мебошанд, байни бонувон. дар майдони волейбол ҳар зарба, ҳар қабул ва ҳар ҳол барои онҳо натиҷаи ҳамдигарфаҳмӣ ва боварӣ аст. онҳо якдигарро бесухан мефаҳманд, бо нигоҳ ишора мекунанд ва дар лаҳзаҳои ҳалкунанда якдигарро рӯҳбаланд месозанд.
дар майдон бо ишора ишора бо фарёд кардани якдигар, чӣ гуна равӣ, чӣ гуна пас диҳӣ, чӣ гуна занӣ. Бо кӯмак расонидани шакли дурусти задан ё ин ки гирифтани тӯб ёрӣ мерасонад. Мешавад вақте ки ман тамринро дуруст мекунам, ба ман ёрӣ медиҳад. зиндагӣ ҳамеша ҳамвор пеш намеравад. Рӯзҳое буданд, ки мушкилот, нигарониҳо ва санҷишҳои сахт пеш меомаданд. аммо маҳз дар чунин лаҳзаҳо дӯстии онҳо маънии аслии худро нишон медод. вақте ки якдигарро мефаҳмиданд, дастгирӣ мекарданд ва танҳо намегузоштанд. ба фикри ман аз ҳама лаҳзаи душвор ин вақте ки мо ба давлати Малдив сафар карда будем. Аввалин бозии мо буд дар Кубики Кава, ки мо бо давлатҳои Қирғизистон, Малдив ва Афғонистон бозӣ мекардем, ки аз ҳама душвораш ба мо қирғизҳо буданд, вале ба онҳо бохт кардем. Бо давлати Афғонистон бозӣ намуда бурд кардем. ба ман душвортарин бозӣ ин бозӣ дар Арабистон буд, Рая 2025. дар он ҷо ман дар яке аз бозӣ ки бо тими Эрон бозӣ кардагием, дар он вақте ки ман мехостам бозии худро нишон диҳам ва осеб хӯрдам, каме ба ман халал расонд. Замира аввал ҳамсоям буд ва Рофизаро дар ҳамон толори варзишӣ дар ҳамон ҷо шинос шудем. Ман аввал рафтам, хурд будам ва инҳо дар дастаи калонсолон бозӣ мекарданд ва инҳо ба ман як ангеза доданд, ки ба худ волейболро интихоб кунам ва ин намуди варзишро идома диҳам. Замира ва Рофиза дар бозӣ хеле чусту чолок ҳастанд ва дар бозиҳо ба ҳамдигар ёрӣ мерасонанд ва онҳо хеле дӯсти наздик ҳастанд ва берун аз варзиш ҳам ба якдигар ёрӣ мерасонанд ва оилаҳои инҳо низ дӯстии онҳоро хуб қабул мекунанд ва ман хушҳол ҳастам, ки бо инҳо ҳам дӯстӣ мекунам ва бо онҳо тамрин мекунам. вақте ки хаста мешам, масалан ман дар вақти бозӣ дар пеш бошам, вале Замира дар қафо бошад, қабули тӯб мешавад. дар он ҳолат Замира агар дар қафо бошад ва ман дар бозингари пеш бошам, ман метавонам ба вай ёрӣ расонда ба қафо бароям, яъне ки қабули тӯбро ба вай осонтар намоям. ҳамчун дӯст Рофиза ба ман хеле бисёр кӯмак мерасонад ва агар ки бозиам наравад, дилбардорӣ мекунад. марам чанд қае ки метавонам дар бозӣ ё ин ки на танҳо дар бозӣ ва берун аз бозӣ чанд қае ки метавонам ҳамдигарро ба ҳамдигар ёрӣ мерасонем, ҳамдигарро дастгирӣ мекунем, такя ба якдигар мекунем. бале. волейбол на танҳо бозӣ, балки мактаби ҳаёт барои Замира ва Рофиза буд. ин варзиш ба онҳо на танҳо устуворӣ ва сабр меомӯзонд, балки ҳисси масъулият ва ҳамкориро дар ҳар лаҳза тақвият медод. волейбол дар зиндагии ман хело иваз кард, тағйирот овард ба характери ман. аз он ҷумла бо ҳангоме ки ман хурд будам, метарсидам худро нишон диҳам, яъне ки боварӣ надоштам ба худ.
пас аз он ки боварӣ ба худ пайдо мешавад, оҳиста сол то сол вақте ки он қадар тамрине ки мекунӣ, он қадар чизҳое ки ту ёд мегирӣ, оҳиста ба ту боварӣ медиҳад ва дилпур мешавӣ, яъне ки шахсияти мустаҳкам пайдо мекунӣ. ин боварии шахсӣ барои ман ҳам қувваи мустаҳкам метиҳад, ки боз ҳам дар майдон бақувваттар бошам. ҳар роҳе ба хотима поён меёбад, вале меҳри варзиш ҳеҷ гоҳ хомӯш намешавад. дар Тоҷикистон, яъне ки дар давлати мо на он қадар оилаҳое пайдо мешаванд, ки духтарони худро дастгирӣ менамоянд, ки ба варзиш ворид шаванд, яъне ки фарзанди худро намехоҳанд гузоранд, ки ба варзиш раванд. ман ҳамчун варзишгар тавсия метиҳам, ки ҳар як одам бояд саломатии худашро нигоҳ дорад ва инчунин ба варзиш машғул шавад. Ва ба духтароне ки мехоҳанд дар ин самти варзиш машғул шаванд, ба онҳо тавсия медиҳем, ки тамринро сар кунанд, аз фикру ақидаи ягон кас бо фикру ақидаи ягон кас зиндагӣ накунанд, ба фикру ақидаи худ зиндагӣ кунанд, чизе ки мехоҳанд ба он ҷо раванд, машқ кунанд, тамрин кунанд, зеро ки варзиш низ дар зиндагии ҳар як кас бояд бошад. мушкилиҳои оилавӣ, аз сабаби мушкилиҳои оилавӣ буданд, ки баҳс карда будаем волейболро ва боз натавонистем бе волейбол, зиндагии худ маъно надошт бе волейбол. барои ҳамин чӣ талошу кӯшише кардем, ки боз ба ҳамин самти варзиш баргардем. Мушкилии ман дар соли 2022 пайдо шуд, ҳангоме ки модарам гуфт, ки ба духтурӣ месупорӣ, вале барои духтур шудан тайёрии ҷиддӣ дидан дар кор буд. ҳамзамон бо мураббиам маслиҳат карда як сола варзиши худро қатъ намудам, то ин ки ба тайёр шудани ва имтиҳони давлатӣ омода шавам. ва ин лаҳзае буд, ки ман аз варзиш муддати як сол баромадам. волейбол ин на танҳо як калима аст барои мо. Чӣ хеле ки ман фикр мекунам, ки волейбол ин маънои зиндагии ман аст. вақте ки хаста ҳастам, вақте ки зиқ ҳастам, ман ба волейбол рафта бо духтарро бозӣ карда хурсандӣ пайдо мешавад. барои замира ва рофиза ҳар бурд рӯҳи нав мебахшад ва ангезаи бештар барои пешравӣ медиҳад ва ҳар нокомӣ дарси гаронбаҳоест, ки сабр, таҳаммул, камолоти шахсӣ ва зарурати заҳмати бештарро ба онҳо меомӯзонад. дар соли 2021 бо ҳамроҳии дастаи худ ба Тошкент сафар намуда ба шаҳри Андиҷон, ба шаҳри Навоӣ сафар намуда, дар он ҷо муқобили дастаҳои Узбекистон ва Қирғизистон бозӣ намуда сазовори ҷои дуюм гаштем. дар соли 2024 бозии кава байни бонувон гузашт дар давлати Малдив. дар он ҷо мо хело кӯшиш кардем, бозии нағз хуб нишон додем ва сазовори ҷои сеюм гаштем. пас аз он дар соли 2025 дар моҳи ноябр бозии ҳамбастагии исломӣ, ки дар давлати Арабистон дар шаҳри Рияд
баргузор карда шуда буд. Дар он ҷо иштирок карда сазовори ҷона шудем. аз он ки мо ҷой нагирифтем, мо роҳафтода нашудем, балки дар он ҷо командаҳое аз мо хубтар буд. Командаҳое буданд, ки дар ин варзиш пешрафта ҳастанд. маҳорати онҳо аз мо хеле зиёдтар буд ва чихел ки касе ки бозиро нигоҳ кардааст, дидагиаст ки чӣ қадар аз дигар давлатҳо духтарош қадбаланд, қаду басташон баланд. Фарқияти бозиашон дига сахттар аст. ва ба ин нигоҳ накарда, ба ҳамаи ҳамин мушкилӣ нигоҳ накарда, боз мо ба варзиш мехоҳем ки бисёртар ёд гирем, то ин ки дигар варзиши волейбол дар намуди занон нест нашавад. чуноне ки қайд кардем, албатта ин волейбол ба забон гуфтем волейбол, вале аз маънои ваш бинед волейбол идора кардани туп дар ҳаво ва ин чӣ қадар албатта мушкил аст. Волейбол як чизест ки бояд аз техника тактика чӣ қадар огоҳ бошанд, яъне ки дар майдони бозӣ агар бозӣ кунанд, духтаро хусусан чӣ қадар зеҳнашон ҳушёр бошад, чӣ қадар зеҳнашон тез бошад, ки бод дар вақти бозӣ ҳар як ба худашон ампула доранд. Масалан вазифаи ҳамин Замира ҳуҷумкунанда аст. Ӯ бояд дар вақт дар нуқтаи муайяне ба туп бурад, ки тупро ба ҳадаф расонад, яъне вақти ҳамла тупро ба ҳадаф расонад. ва хеле дар тамринҳо худшон нишон доданд, дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ иштирок кардагӣ ва инчунин дар мусобиқаҳои байналмилалӣ. Албатта мушкил буд чӣ қадар, яъне ки азудаи масалан он вазифае ки ба онҳо мегузоштанд, азудаи он намебаромаданд, бо чӣ қадар мушкилиҳо ёд мегирифтанд. вале ба ин нигоҳ накарда, рӯафтода нашуда ва тамринро давом доданд ва дар бисёр мусобиқаҳои сатҳи байналмилалиам иштирок карданд. ҳатто сазовори ҷои намоёнам шуданд. лаҳзаи хотиравӣ ба ман аз ҳама бисёр дар Малдив мебошад, ки ҳангоме ки дар гардани мо медалро андохтан, ин як ҳиссиёте мебошад, ки мо тавонистем ба ин дастовард ноил гардидем. хусусан бо ҳамин шогирдон ман дар назар дорам, ман ин ду нафара айни ҳол ино дар донишгоҳ таҳсил мекунанд, яъне ки дар донишгоҳ таҳсил мекунанд, аз сабабе ки дар донишгоҳ таҳсил карда истоданд, ба вақти тамрин камтар вақташон андак камтар мондааст. барои ҳамин ман ба ино ҷудогона вазифаҳо месупорам, ки кӣ бояд чӣ кор кард, вале дар вақтҳои муайян омада тамрин карда истоданд ва албатта умедворам, ки боз дар мусобиқаҳои чӣ сатҳи ҷумҳуриявӣ иштирок кунанд ва чӣ сатҳи байналмилалӣ. оила низ дӯстии Замира ва Рофизаро бо хушнудӣ пазируфт ва ба онҳо дастгирӣ намуд. фаҳмид, ки ин робита на танҳо дар варзиш, балки дар зиндагӣ низ муҳим аст. дар оилаи ман низ Рофизаро хелам дӯст медоранд, модарам хело дӯст медорад ва аз дӯстии мо ягон кас норозӣ нест дар оила. дар оянда чӣ хеле ки то айни ҳол дастгирии якдигар, чӣ хеле ки то айни ҳол омадем, дар оянда мехоҳем ки ҳамин хел бошад. аз варзиш дур шудан намехоҳем ки аз якдигар дур шавем. ҳамин хел дар оянда мехоҳем ки давом диҳем дӯстии худро. бале, ва ба дигарро тавсия медиҳем, ки дӯсти худро пайдо кунанд. ин дӯстӣ нишон медиҳад, ки бо эътимод, муҳаббат ва дастгирӣ ҳар мушкилиро паси сар кардан мумкин аст ва дӯстӣ метавонад дар ҳама соҳаҳои зиндагӣ, аз варзиш то оила ва муносибат бо дигарон абадӣ ва арзишманд бошад.
дар варзиш қувва ва зебоист.